салом бинандагони хабар-тиҷӣ. Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон гуфт, дар сурати надоштани суғуртаи тиббӣ ва гузаштани муҳлати будубош, муҳоҷирон бояд ба куҷо муроҷиат кунанд? вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон мегӯяд, ҳангоми мавҷудияти эҳтимолии сироятёбӣ ба бемори коронавирус, шаҳрвандони Тоҷикистон новобаста аз доштани полиси суғуртаи тиббӣ барои ташхис ва табобат дар беморхонаҳои махсуси сироятии Федератсияи Русия имкон доранд. ҳамчунин муҳоҷирони меҳнатии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки муҳлати буду боши қонунияшон дар асоси патент дар ин давра, яъне аз 8 март то 1 майи соли ҷорӣ ба охир мерасад, метавонанд бе убури сарҳади давлатӣ ба марказҳои бисёрсоҳавии муҳоҷиратӣ МФЦ муроҷиат намуда, барои ба расмиятдории патент ва тамдиди он ба муҳлати 1 соли дигар муроҷиат намуда, муҳлати буду боши худро идома диҳанд. вазорати меҳнат, муҳоҷирати Тоҷикистон вобаста аз ҳолати мазкур аз ҳамаи муҳоҷирони меҳнатии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар Федератсияи Русия қарор доранд, хоҳиш мекунад, ки дар давраи то 1 майи соли ҷорӣ қоидаҳои муқарраршударо оид ба пешгирии бемории мазкур дар ин кишвар қатъиян риоя намуда, бе зарурат аз макони зисташон берун набароянд. бино ба иттилои манбаъ, шаҳрвандони Тоҷикистон, ки бо мақсадҳои сафари шахсӣ, тиҷоратӣ, хизматӣ ва ғайра ба муҳлати 3 моҳ дар қаламравии Русия қарор доранд, метавонанд дар ҷойи қайди муҳоҷиратиашон дар шуъбаҳои кор ба муҳоҷират қайди муҳоҷирати худро тамдид намоянд. дар ин давра бояд аз ҷониби мақомоти дахлдории Русия ва сохторҳои муҳоҷиратии Вазорати корҳои дохилии Русия нисбат ба муҳоҷирони меҳнатӣ барои вайрон намудани муҳлати буду бош маводи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода нашавад. ёдрас мешавем, ки барои пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус, ҳукумати Русия парвозҳоро аз 21 март то 1 майи соли равон миёни Русия ва Тоҷикистон маҳмуд кард. бино ба гузориши созмони ҷамъиятии Нур, то кунун дар Русия миёни муҳоҷирони тоҷик ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус сабт нашудааст. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. ки ягон саволе дорад, ҳатман дар комментария нависед. ман ҳатман ҷавоб хоҳам дод ба шумо.